агар зимни тафтиши ҳуҷҷатҳо политсейски шуморо ба суд барад, пас аз эҳтимолият дур нест ки ба ғайр аз ҷарима шумо ҳам выдворение мегиред. агар шумо ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ содир кардаед ва политсейски ба шумо ҷарима навишта истодааст ва маълум мегардад ки ин дуюм ё сеюм ҷаримаи шумо дар байни 3 соли охир ҳаст, ӯ шуморо ҳатман ба суд мебарад ва ба ғайр аз ҷарима боз суд шуморо выдворение мекунад. зимни тафтиши ҳуҷҷатҳо маълум гардад ки шумо регистратсия надоред ё муҳлати регистратсиятон ба охир расидааст ё регистратсиятон қалбакӣ аст, пас шуморо ба суд бурда ба ғайр аз ҷарима боз ҳатман выдворение ҳам мекунанд. зимни тафтиши ҳуҷҷатҳо дар ҷойи кориятон дар вақте ки шумо кор ва фаъолият карда истодаед дастгир мешавед ва маълум гардад ки шумо бепатент кор ва фаъолият мекунед, пас шуморо ҳатман ба суд бурда ба ғайр аз ҷарима боз выдворение ҳам мекунанд. аксарияти политсейскиҳо баъд аз гузаштани суд ба шаҳрвандон маслиҳати бардуруғ дода мегӯянд ки шумо выдворение нашудаед, ин фақат предупреждение буд, яъне огоҳӣ буд, шумо бояд дуробуро кунед, яъне пересечение границы кунед ва омада аз нав ҳуҷҷатҳоятонро дуруст кунед. ин маслиҳат дурӯғ ҳаст ва ҳолати ҳуқуқии шуморо, ҳолати будубоши шуморо дар Федератсияи Россия боз вазбинтар мекунад. дар ин ҳолат чӣ бояд кард? Яъне вақте ки суд шуморо ҷаримабандӣ мекунаду административное выдворение татбиқ мекунад, шумо 10 рӯз муҳлат доред ки ба ин қарори суд шикоят биёред. Яъне то 10 рӯз ин қарори суд қувваи қонунӣ надорад ва ягона роҳи бекор кардани ҳамин қарори суд дар бораи выдворенияи шумо ин шикояти апеллясионӣ ҳаст. яъне агар фарз кардем шуморо дар суди шаҳри Домодедово дастгир карда, дар суди шаҳри Домодедово ҷаримабандӣ карданд ва выдворение карданд, шумо шикояти апеллясиониро ба тариқи ҳамин суд ба суди Московский област бояд равон кунед. агар шуморо фарз кардем дар шаҳри Москва, дар Тушинский районный суд, Таганский районный суд, Дорогомиловский районный суд, Тверской районный суд, яъне судҳои районии шаҳри Москва агар суд карданд, пас шикояти апеллясионии худро ба тариқи ҳамон суде ки шуморо выдворение кард ба суди шаҳри Москва, Московский городской суд бояд пешниҳод бикунед. то замоне ки суди марҳилаи апеллясионӣ парвандаи шуморо баррасӣ мекунад, шумо ҳуқуқи қонунӣ дар Россия будубош карданро доред. яъне бо нишон додани вақте ки шуморо суд выдворение карду, шумо дар ҳамин 10 рӯз шумо шикояти апеллясионӣ ки додед, агар дар метро, дар роҳ, масалан дар кӯчаву хиёбонҳо политсия ки шуморо дастгир ки кард, шумо ба онҳо метавонед ки ҳамон шикояти апеллясионие ки ба суд пешниҳод кардагӣ ҳастед нишон бидиҳед ва шуморо ҷаримабандӣ намекунанд. яъне будубоши шумо то баррасӣ ёфтани парвандаи шумо дар Федератсияи Россия қонунӣ ба ҳисоб меравад. қарорҳои судияшон 1 моҳ пеш аст, 2 моҳ пеш аст, 3 моҳ пеш аст. дар ин ҳолат чӣ кор кардан дар кор аст? агар шумо шикояти апеллясиониро наоварда бошед, пас барои овардани шикояти кассатсионӣ ҳуқуқ доред. шикояти кассатсионӣ аз апеллясионӣ фарқаш дар ҳамин ҳаст ки дар марҳилаи кассатсионӣ парванда бидуни иштироки тарафҳо баррасӣ карда мешавад. яъне агар дар марҳилаи апеллясионӣ шумо ва ба ҳамроҳии адвокат ё юристатон агар дар парванда иштирок кунед, пас дар марҳилаи кассатсионӣ суд парвандаро бе иштироки шумо баррасӣ мекунаду ва қарор қабул мекунад. албатта бекор кардани выдворение дар марҳилаи апеллясионӣ, яъне дар ҳамон муҳлати 10 рӯз, имконияташ зиёдтар аст чем дар марҳилаи кассатсионӣ. барои ин ҳаракат кардан дар кор аст ки баъде ки суд шуморо выдворение ки кард, дар ҳамин муддати 10 рӯз шикояти апеллясионӣ бикунед. аксарияти шаҳрвандони мо пас аз оне ки суд онҳоро выдворение мекунад,
бо шаҳрвандони Федератсияи Россия ақди никоҳи қалбакӣ мекунанд. яъне нишон медиҳанд ки онҳо дар ин ҷа оиладор ҳастанд ва ҳамсарашон шаҳрванди Федератсияи Россия ҳаст. ин роҳ на ҳама вақт метавонад ба шумо ёрирасон бошад. яъне суд на ҳар вақт ин ҳолати ин вазъияти оилавии шуморо ба инобат мегирад. ҳамчунин аксарият фикр мекунанд ки агар бо шиносномаи худ не ва бо маълумотномаи возвращения на родину агар Федератсияи Россияро тарк кунанд ё дар Тоҷикистон рафта ивази номунасаб кунанд, выдворениеро убур карда метавонанд, яъне абход карда метавонанд, ки ин ҳам нодуруст аст. ҳама ин ҳолатҳо, яъне фиктивный брак, возвращение на родину ё ки иваз кардани номунасаб баръакс метавонанд ки имконияти ба тариқи қонунӣ бекор кардани ҳамин выдворениеро рафъ кунанд. яъне ҳамон имконияте ки ба тариқи қонунӣ шумо метавонистед выдворениеро бекор кунед, агар дар ҳолати содир кардани ҳамин амалҳо умуман дигар ғайриимкон мешавад. барои ҳамин хубтар аст ки ба тариқи қонунӣ амал бикунед. барои ҳамин маслиҳати ман ба шумо, ба он нафароне ки выдворение шудаанд, ҳарчи зудтар шикояти апеллясионӣ дар ҳамин муҳлати 10 рӯза бидиҳанд. дар ин марҳила имконияти бекор кардан зиёдтар ҳаст ва дар ин марҳила шумо метавонед адвокати худро ба кор ҷалб кунед ва адвокат метавонад ки манфиатҳои шуморо дар суд ҳимоят кунад. фарз кардем баъд аз оне ки дар марҳилаи апеллясионӣ низ шикояти шуморо қонеъ накарданд ва қарори выдворениеро бекор накарданд, пас боз шумо ҳуқуқ пайдо мекунед ки ба марҳилаи кассатсионӣ шикоят кунед. лекин дар ин марҳила чӣ хеле ки ман пештар гуфтам, равон намудани шикояти кассатсионӣ бо ҳамроҳии ҳуҷҷатҳо кифоягӣ мекунад. яъне дар марҳилаи кассатсионӣ баррасии суд бе иштироки тарафайн мегузарад. ҳамчунин инро гуфтанӣ ҳастам ки муроҷиат кардан ба юрист, ба адвокат дар бораи бекор кардани выдворение ё запрет, ин кафолати 100% бекор шудани ҳамон выдворениятон ё запретатонро нишон намедиҳад. яъне дар охир қарори ниҳоӣ дар дасти суд ҳаст. суд баҳои ҳуқуқӣ медиҳад ба он кирдорҳое ки шумо содир кардаед ва ба он ҷазое ки шуморо ба шумо татбиқ кардаанд. барои ҳамин вазифаи адвокат ва юрист ин аз номи шумо ҳуҷҷатҳоро омода кардан, ин аз номи шумо дар суд баромад кардан ва манфиатҳои шуморо ҳимоят кардан ҳаст. бекор кардани қарорҳо дар салоҳияти суд дохил мешавад. мутобиқи кодекси адвокатской этики, адвокат ва юрист ҳуқуқи гарантия додан ва кафолат доданро надоранд. он юристе ки ба шумо гарантия медиҳад ки корҳои шуморо 100% буд мекунаду выдворенияи шуморо бекор мекунад ё ки запрети шуморо бекор мекунад, беҳтараш бо он ҳамкорӣ накунед. бинандаҳои азиз, ин буд маълумоти мухтасар дар бораи тартиби бекор кардани выдворения ба тариқи судӣ. саломат бошед. худованд нигаҳбони шумо.